ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ, нашри ҷамъбастаи барномаи иттилоотии навид аст. Мустақиман манзури шумо дар студия. Малоҳат Назар Шозода. имрӯз суҳбати телефонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф доир гардид. Дар оғози суҳбат сарвари давлати мо ва сарвазири Покистон ба ифтихори Иди Саиди Қурбон мубодилаи табрикот намуданд. дар ин зимин пешвои миллат ба муҳтарам Шаҳбоз Шариф таманниёти сеҳатмандии комилу комёбиҳои навин ба тамоми мардуми дӯсти Покистон сулҳу амонӣ ва пешрафту шукуфои пойдор орзу намуданд. дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ба ҳолати ҷории муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногун ҷанбаи Тоҷикистону Покистон баҳои баланд доданд. ҳамчунин алоқамандии дуҷониб ба пешбурди ин муносибатҳо дар рӯяи шарикии стратегӣ таъкид гардид. мавзӯи дигар: дар мамлакат корҳои саҳроӣ бомаром идома доранд. аз ҷумла дар шаҳри Леваканти вилояти Хатлон деҳқонону хоҷагидорони ба кишти пахта таваҷҷӯҳи бештар намуда дар самти ба ғизо таъмин кардани тиллои сафед кор мебаранд. Хатлон вилояти аграрист. пайдост ки дар ин минтақа аксаран ба кишоварзӣ машғул ва аз ин ҳисоб зиндагӣ мекунанд. аз ин рӯ дар вилояти мазкур хоҷагиҳои деҳқонии хурду калоне ки ба самтҳои гуногуни кишоварзӣ машғуланд зиёд аст. ҳамкорони мо дар ин бора гузориш медиҳанд. хоҷагидорону деҳқонони шаҳри Левакан дар заминҳои пахтакишнамудаи худ корҳои агротехникиро бароҳ мондаанд. мутахассисони соҳа бар он назаранд ки пахта аз маҳсулоти асосии содироти давлат маҳсуб ёфта сол то сол арзиши аслии маҳсулот дар бозори ҷаҳонӣ тамоюли болоравӣ дорад. кишоварзони шаҳри Левакан кӯшиш бар он доранд ки масоҳати кишти пахтаро васеъ намуда дар баланд шудани иқтидори истеҳсолӣ, афзоиши даромади иқтисодӣ ва беҳтар намудани сатҳи зиндагии аҳолӣ муваффақ гарданд. имрӯзҳо ки мавсими коркарди байни қатораҳои ниҳолони пахта ва гулу шонабандии он фаро расидааст, деҳқонону хоҷагидорон аз имкониятҳои мавҷуда истифода намуда талош доранд то дар оянда ҳосили фаровони тиллои сафедро ба даст оранд. дар шаҳри Левакан тибқи дурнамо 1030 гектар пахта ба нақша гирифтагӣ аст. мо ба парагӣ 1030 гектара киш кардагим. бо олимо ҳамкорӣ карда ҳамин ҳосили дилхоҳ мо ба даст овардем. нисбати соли гузашта нақшинамои пахта хеле хуб аст. корбарӣ шидест, сари вақт коркар карди озиқара доди содем. боварӣ дорем ки имсолам ҳосили нағз ба даст меорем. бояд гуфт ки кишоварзону хоҷагидорони шаҳри Левакан таҷрибаи хуби пахтакорӣ дошта, бо риояи дурусти қоидаҳои агротехникӣ ва интихоби тухмиҳои хушсифат ҳамасола ба натиҷаҳои хуби меҳнатӣ расида ҳосили фаровон ба даст меоранд. воқеан пахтакорӣ яке аз соҳаҳои сердаромади хоҷагии қишлоқ ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ аъзоёни хоҷагии деҳқонӣ ҳар як ваҷаб замини дар ихтиёр доштаро самараноку оқилона истифода намуда аз он даромади хуб ба даст меоранд. дар майдони 232 гектар пахтаи нави дуқатора усули австралӣ киш карда ҳозир бошад. дар майдон озиқадиҳӣ рафта истодааст. коркарди байни қаторои пахта хуб ба роҳ монда шуда. мақсад дорем ки имсол ҳосили хуб дастрас кунем. мо ҳамасола захираи тухмӣ 70 тонна то 80 тоннаро захира мекунем. тамоми шаҳр ноёи вилояти Хатлон кадом хоҷагиҳое ҳаст муроҷиат мекунанд, мо ба тухмӣ хушсифат таъмин менамоем. аҳли заҳмати ин хоҷагӣ бо андешидани чораҳои зарурӣ ва талошу заҳмати софтдилона дар баробари пахта, кишту парвариши дигар намудҳои зироати кишоварзиро низ ба роҳ мондаанд. кишоварзони шаҳри Левакан баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ, истеҳсоли ҳарчи бештари маҳсулоти содироти пахта ва дигар навъи зироату сабзавот талош варзида кӯшиш мекунанд ки дар баробари таъмини бозорҳои дохилӣ ҳамзамон бозорҳои маркази вилояти Хатлонро бо анвои тару тозаи ғизоӣ таъмин намоянд. ҳифзи пиряхҳо ва истифодаи сарфакоронаи оби ошомиданӣ аз масъалаҳое буданд ки дар конференсияи якуми байналмилалии сатҳи баланд оид ба пиряхҳо дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. дар рӯзҳои баргузории конференсияи мазкур беш аз 80 оилаи яке аз деҳаҳои ноҳияи Балҷивон бо оби ошомиданӣ таъмин карда шуданд ки беҳтарин тӯҳфа барои онҳо буд. ҳамкоронамон ин мавзӯъро пайгирӣ карданд.
конференсияи якуми байналмилалии сатҳи баланд оид ба пиряхҳо ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид дар хотири сокинони деҳаи кашруди ҷамоати деҳоти кӯҳаншаҳри ноҳияи балҷувон низ як умр нақш хоҳад баст, зеро дар ин рӯзҳо сокинони деҳаи мазкур бо оби ошомиданӣ таъмин гардиданд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳия ва ҷалби шарикони рушд иншооти оби ошомиданӣ бунёд гардида 80 оилаи ин деҳа бо об таъмин шуданд. дар деҳаи мо шумораи умумие ки зиндагӣ мекунад хуҷагиҳо 80 хуҷагиро дар бар мегирад. як мушкилоти асосии деҳа ин нарасидани оби ошомиданӣ буд. бинобар ҳамин аз тарафи ҳокимияти ноҳияи балҷувон ва шарикони рушд имрӯз хушбахтона ба деҳаи мо оби ошомиданӣ таъмин шуд. дари ҳар як хуҷагии мо оби ошомиданӣ таъмин ҳастанд ва истифода мебаранд. мо аҳли деҳа миннатдории худро ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мерасонем ки барои мо сокинони деҳа оби ошомиданӣ таъмин намуданд. дар маросими ба истифода супоридани иншооти мазкур раҳбарияти ноҳия, меҳмонон ва сокинон иштирок намуданд. зимни суханронӣ раиси ноҳия қайд кард ки иншооти мазкур вобаста ба талаботи сокинон дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба нақша гирифта шуд ва боиси сарфарозист ки дар рӯзҳои баргузории конференсияи сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ки дар пойтахти кишвари мо баргузор гардид мавриди истифода қарор гирифт. илова гардид ки истифодаи сарфакоронаи обу замин имкон фароҳам меорад ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзун гардида некӯаҳолии сокинон таъмин шавад. иттилоъ дода шуд ки иншоот аз чоҳи амудӣ хатҳои об дар масофаи 11 километр ва обанбор бо ғунҷоиши 50 кубометр об иборат мебошад. барои истифодаи сарфакоронаи об дар ҳар як кӯча қуттиҳои махсус сохта шуда ҳисобкунакон насб гардиданд ва хатҳои об ба ҳавлии ҳар як сокини деҳа кашонида шудааст. дар ҳолати нигоҳубин ва истифодаи сарфакоронаи он иншоот метавонад даҳсолаҳо ба мардум хизмат расонад. сохтмони чунин иншооти обрасонӣ дар дигар деҳаҳо низ ба нақша гирифта шудааст. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Балҷувон барои барномаи Навид. баҳри ободу зебо гардонидани ватани хеш сокинони ватандӯсти деҳаи тоҷикистони ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи шаҳри нав бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ва саҳмгузорӣ дар рушди маҳалли зист роҳравҳои таъмирталабро ки масофаи онҳо 1 километрро ташкил медиҳад ва дар гаштугузори сокинон монеъ эҷод мекарданд бо усули ҳашари дастаҷамъона бетонпӯш намуданд. имрӯзҳо дар саросари кишвар ба истиқболи ҷашни бошукӯҳи истиқлолияти давлатӣ корҳои созандагиву бунёдкорӣ хеле чашмрас ҷараён дорад. дар ин раванд сокинони шарафманди деҳаи тоҷикистони ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи шаҳри нав ҷиҳати ободу зебо гардонидани як гӯшаи диёр ба корҳои аз навсозӣ камари ҳиммат бастанд. аз ҷумла роҳравҳое ки аз сабаби таъмирталаб буданашон ба гашту гузори сокинон мушкилӣ эҷод мекарданд, имрӯз бо ташаббус ва дастгирии кумитаи маҳал ва сокинони бонангу ори ноҳия таъмир гардида ба масофаи 1 километр бетонпӯш карда шуданд. чуноне ки аз ҷараёни кор маълум гардид, сокинони маҳаллаи номбурда бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ дар ин амали хайр ширкат намуда барои шукуфои диёр маҳалли зисти худро обод мегардонанд. бо дастгирии ҷавонони ин маҳалла, ҷавонони бонангу бономӯз имрӯз ҳиссагузории худро карданд ки купруки назди беморхонаи маҳалларо васеъ кардем ва трансформаторҳои барқӣ ки якчандташ иваз карда шуд, трансформаторҳои замонавӣ иваз кардем ва имрӯз ин роҳчаи одамгардӣ барои кӯдаконе ки аз дарс меоянд, барои бехатарии онҳо ин роҳи пиёдагардиро обод карда истодаем. дар оянда боз нақшаҳои зиёд доранд ки барои рӯшноии ин роҳҳо ва барои манзилгоҳе ки меҳмонони ин диёр ҳузур доранд, дар оянда ҳама инҳоро оҳиста оҳиста бо дастгирӣ бо ҳамдигар якҷоя шуда обод хоҳем кард. кору пайкори ҷавонмардони деҳаи тоҷикистон намунаи ибрат барои дигарон буда метавонанд бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ баҳри ободии ватан, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва дастгирии ҷомеа саҳми босазо гузоранд. ташаббусҳои созанда ва заҳмати содиқонаи онҳо дар рушди иҷтимоиву иқтисодии маҳал ва тарбияи насли наврас нақши назаррас дорад. баҳри боз ҳам ободу зебо гардонидани маҳалли зисти худ сокинон тасмим гирифтанд то таҷлили ҷашни таърихию умумимиллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатӣ тамоми норасоиҳои ҷойдоштаро тариқи ҳашарҳои дастаҷамъона бартараф намуда дар рушду нумӯи кишвар саҳми босазо гузоранд.
дар низоми давлатдории тоҷикистон соҳаи маориф бахши ҳаётан муҳим ба ҳисоб рафта бобати рушди бештари он аз ҳамаи имкониятҳо мақсаднок истифода карда мешавад. махсусан ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар бунёду барқарорсозии сатҳҳои иншооти соҳа аз ҷумла бинои мактабҳову симхонаҳои иловагӣ ҷараёни тоза касб кардааст. гузориши ҳамкорони мо Искандар Давлатов ва Толибҷон Сайфов аз ҷараёни корҳои бунёдкорӣ дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ вилояти Хатлон. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ муассисаҳои таълимии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ соҳиби биноҳои наву симхонаҳои иловагӣ бо тарҳи наву муосир гашта шарту шароити таълим барои хонандагон ҳам рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. сохтумони бинои симхонаҳои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ҷамоати деҳоти Якатуди ноҳия метавонад далели равшани гуфтаҳои боло гардад. бинои мазкур ки аз ҳисоби кумитаи падару модарон бунёд гашта истодааст, аз 8 симхона иборат буда 400 нафар хонандаро дар ду баст фаро мегирад. чунин корҳои ободонӣ дар ҷамоати деҳоти Вахшо низ бо маром идома дорад. дақиқан дар назди литсеи давлатии рақами 1 ноҳия сохтумони бинои симхонаҳои иловагӣ бо дастгирии ҳукумати маҳал ва маблағҳои сармоягузор идома дорад. чуноне ба назар мерасад қисмати зиёди корҳои таъмирӣ ба анҷом расидааст. дар ин ҷо аз 5 симхона аллакай таъмир рафтааст. аз навсозия тамоми шароитош муҳайё мекунанд. ҳар як симхона бо об таъмин аст ва инчунин дар бинои қисми дигари ин муассиса 20 симхонаи дигар вай ҳам аз навсозӣ шудааст. то сентябр мо кӯшиш мекунем ки симхонаҳоро ба истифода бутем, то ки хонандаҳо ду баста як баста қарор гиранд, дуюм баст бо барои олимпиадаву барои мақсад машғулиятҳои иловагӣ дигар чизо тайёрӣ бинанд. бино ба иттилои масъулини соҳа дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 61 воқеъ дар деҳаи кӯҳдомани ноҳия низ бинои дуошонаи симхонаҳои иловагӣ иборат аз 4 симхонаи ҳаҷман калон барои 200 нафар хонанда дар ду баст сохта ё ба истифода дода мешавад. маҳз ҳамин гуна корҳои созандагию дастгирии кумитаи падару модарон аст ки имрӯз норасоии ҷои нишаст дар муассисаи мазкур ба назар намерасад. чуноне ки масъулин мегӯянд, раванди корҳои ободониву созандагӣ мушкили хонандагонро яке пайи ҳам бартараф намуда шароити илмомӯзиро беҳтар мегардонад. дар назди 34 муассисаи таълимӣ ва нақша гирифта шудааст сохтмони симхонаҳои иловагӣ. айни замон дар назди 11 муассисаи таълимӣ зиёда аз 48 симхонаҳои иловагӣ сохтмонаш рафта истодааст. гуфта метавонем ки муассисаҳои таълимӣ то оғози соли нави таҳсили 2025-26 сохта ба истифода мешавад. ҳамчунин дар назди 4 муассисаи таълимӣ аз ҳисоби бунёди миллии маблағгузории ҷумҳурии тоҷикистон вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон марказҳои инкишофи кӯдак сохта ва истифода мешавад. тибқи иттилои масъулини шуъбаи маорифи ноҳия дар назди 50 муассисаи таълимӣ симхонаҳо барои марказҳои инкишофи кӯдак сохта ба истифода дода мешавад. қобили зикр аст ки таи солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ҳама шаҳру навоҳии кишвар бо бунёди бинову муассисаҳои нав ва таъмини симхонаҳо бо таҷҳизоту аёниятҳои таълимӣ шароити дарсомӯзии муассилин ба маротиб беҳтар гардида истодааст. вобаста ба ҷамъбасту натиҷагирии даъвати баҳории навазкарон дар соли равон кори комиссияҳои даъватӣ ҳамзамон натиҷаи фаъолияти қисму воҳидҳои ҳарбӣ ва дигар ҷузъутомҳои низомӣ дар давраи сипаригардидаи соли 2025 ва омодагиҳо ба давраи тирамоҳу зимистонӣ дар пеш истода дар ҳамаи самтҳои фаъолияти хизматчиёни ҳарбӣ дар пойгоҳи раёсати қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки ҳайати роҳбарии фармондеҳӣ, комиссарони ҳарбӣ, командирони қисму воҳидҳои низомӣ ва дигар шахсони масъули ҷузъу томҳои вазорати мудофиа ҷаласаи васеъи ҳайати мушовараи ин ниҳоди қудрати кишвар баргузор гардид. дар толори маҷлиси қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ҷаласаи ҳайати мушовараи вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба натиҷаи фаъолияти комиссариятҳои ҳарбӣ барои ҷамъбасти маъракаи даъвати баҳории шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар соли 2025 бори аввал ба таври васеъ доир гардид. дар кори ҷаласа ҳайати роҳбарию фармондеҳии вазорати мудофиа, навъҳои қушуни артиши миллӣ, комиссарони ҳарбии вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, масъулини қисму воҳидҳои ҳарбӣ ва дигар сохторҳои зертобаи ин ниҳоди қудратии кишвар иштирок доштанд. дар ин ҷаласа пеш аз ҳама иҷрои дастуру супоришҳо аз паёми солонаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат,
محترم امامعلی رحمان با مجلس عالی اوید به تحکیم و تقویت بخشیدن اقتدار مدافعی مملکت اینچنین وابسته به روزنامه مجلس مسئله های دیگر ساحوی در سمت فعالیت کمیساریات های حربی، کار کمیسیه های دعوت، روند خدمت افسران و سربازان در قسم های حربی و صف جزء تام نظامی و همزمان خدمت در هیئت ذخیره های دعوتی سفربری ارتش ملی مورد تحلیل و بررسی قرار داده شد. مسئولین ستاد گنرالی قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان و ریاست‌های دخلدار آن ضمن برآمد خویش سراول دعوت بهاری سال 2025 را تحلیل و نتیجه گیری نموده پیش از مهلت اجرا گردیدن نقشه دعوت در قلمرو جمهوری را از درک بلند مسئولیت و اجرای وظیفه‌های مهم شهروندی ارزیابی کردند. از این رو با مقصد راه ندادن به کمبودی‌ها و جهت باز هم صفتاً خوب برای ماندن دعوت تیرماهی شهروندان به خدمت حربی تاکید کرده شد که در همه شهر و ناحیه‌های جمهوری چاره‌بینی‌های پیش از دعوتی عاید به آموزش شخصیت دعوت شوندگان و تشکیل با ثمر کار کمیسیه‌های دعوتی در سطح بلند و موافق با معیارهای قانون‌های عمل کننده ساحه راه‌اندازی کرده شود. ضمن بررسی مسئله‌ها دایر به تشکیل جمع آمد مدافع حدودی و مشغولیت‌های آمادگی سفربری با جلب شهروندان در احتیاط قرار داشته باشد تاکید کرده شد که هنگام برگزاری این قبیل جمع آمد و مشغولیت‌های تعلیمی با مسائل معین نمودن تعداد مشخص ذخیره‌های سفربری، قوه و واسطه‌های مدافع حدودی، بلند برداشتن مسئولیت و وظیفه و عهده‌داری‌های اشتراکچیان در زمان آسایشته و حالت جنگ توجه مخصوص ظاهر کرده شود. در رفت جمع آمد وضع قانونیت و ترتیبات حقوقی، انتظام حربی و پیشگیری حالت‌های رخ دادن جنایتکاری، کردارهای کرپسیونی و دیگر رفتارهای غیر آیین‌ناموی در قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان مخصوص تاکید کرده شد. همچنین به مسئله تامینات عقبگاهی جزء تام، سطح و صفت خدمترسانی در این سمت، استفاده ثمرناک قوه برق و پیشگیری از حالت‌های ساختار در همه زیرساختارهای تابع وزارت دقت مخصوص روانه کرده شد. در رابطه با آمادگی قسم واحدهای حربی با دوره تیرماه و زمستانی در پیش ایستاده تاکید کرده شد که جهت اجرای دستور و سفارش‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سمت تامینات خدمتچیان حربی با محصولات خوراکه مسئولین ساحه را ضرور است که جهت گذراندن کشت تکراری و جمع‌آوری به تلف محصولات کشاورزی اینچنین در شرایط خوب ذخیره و نگاه داشتن همه نمود محصولات جمع‌آوری شده چاره‌های ضروری و سریع اندیشیده شود. وزیر مدافع مملکت گنرال لیتنانت امامعلی صابرزاده ضمن برآمد خود با تحلیل وضع کنونی منطقه و جهان اینچنین اوج گرفتن اختلافات و ضدیت‌ها در یک قطار کشورهای علاهیده تاکید کرد که ما را ضرور است از هر وقت بیشتر هوشیار و زیرک باشیم، تمام وظیفه و عهده‌داری‌های در سمت تامین مدافع دولت و امنیت مردم به عهده داشته را با مسئولیت بلند اجرا نماییم. همزمان با مسئولین جزء تام دستور داده شد که در فعالیت همه‌روزه به سطح کسبیت، دانش و تجربه هیئت شخصی، آماده‌باشی دائمی جنگی و سطح بلند تأمینات و خدمترسانی در همه سمت‌های فعالیت اهمیت اولین درجه روانه کرده شود. در قسمت دیگر جمع آمد یک قطار خدمتچیان حربی برای نشاندادهای خوب و نظررس در فعالیت کاری و پیش از همه سهمگذاری در تامین امنیت و ثبات جامعه با افتخارنامه‌های وزارت مدافع مملکت سرفراز گردیدند. کارهای آبادانی و سازندگی به افتخار جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان ادامه دارند. در دایره این اقدام‌ها در ناحیه باباجان غفورов ولایت سوخت انشاءات ساحه‌های گوناگون از جمله ساحه معارف تعمیر و تجدید کرده می‌شوند. در مؤسسه دولتی مکتب مخصوص اینترنت برای کودکان کار شنوایشان سست به نام تختبای غفورов در ناحیه باباجان غفورov دو تشبث مهم عملی گردیده ایستاده است. تعمیر تالار ورزشی و بنیاد گرمخانه برای آموزش عملی و تامین غذای سالم. تالار ورزشی که سال 1975 بنیاد یافته است تا امروز یگان بار تعمیر اساسی بود. در موسم تیرماه و زمستان بنابر نبودن شرایط موافق مشغولیت‌های تربیت جسمانی قطع می‌گردیدند. تالار مساحت 162 متر مربع داشته بیش از 250 خواننده مؤسسه را فرا می‌گیرد. از ماه اپریل سال 2025 کارهای تعمیر آغاز گردیدند. عوض نمودن بام فرسوده، تازه و آماده‌سازی دیوار و سقف‌ها، عوض و نصب 6 تریزه نو، گذاشتن لامپ‌های LED،
ҷобаҷогузории розеткаҳо ва гузарондани ноқилҳои барқии нав, насби курсиҳои чӯбин, нишонаҳои варзишӣ, дари эҳтиётӣ ва 10 нардбони гимнастикӣ, расмкашии хатҳои волейбол ва баскетбол. илова ба толори варзишӣ дар ҳудуди интернат гармхона аз поликарбонат бунёд гардид. гармхона на танҳо барои парвариши лимӯ ва бодаринг истифода мешавад, балки ҳамчун синфи зинда барои омӯзиши биология, агрономия ва экология хизмат мекунад. дарсҳо бо машғулиятҳои амалӣ омехта шуда кӯдакон малакаҳои кишоварзӣ, масъулият ва кори дастаҷамонаро аз бар мекунанд. бурӯи серӯз ба об мемонем, ҳосила ғундошта мана бачаҳо метим. ин ташаббус воситаи муфиде барои ғизои солим ва рушди малакаҳои зиндагии мустақилона мебошад. ин ду иқдом, таъмири толори варзишӣ ва бунёди гармхона, намунаи барҷастаи фароҳамсозии муҳити фарогир ва тарбияи замонавӣ барои кӯдакони дорои имконияти маҳдуд мебошад. кишоварзони ноҳияи восе аз гармхонаҳо самаранок истифода бурда дар таъмини бозорҳои маҳаллӣ бо маҳсулоти тару тоза саҳм мегузоранд. аз ҷумла дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Файзулло дар ноҳияи восе бо истифодаи самараноки гармхонаҳо деҳқонон ба гирифтани ҳосили баланд ноил гардиданд. хоки хоҷамумин, поруи маҳаллӣ бе истифодаи химия, маҳсулоти аз лиҳози экологӣ тозаи табиӣ, ин ҳама дар ин гармхона маҳсули меҳнати аъзоёни хоҷагии деҳқонӣ Файзулло мебошанд. нодир зиёев шахси масъули ин гармхона аст. андешидани тадбирҳои босамар дар самти самаранок истифода намудани замини ин гармхона ва парвариши сабзавотҳо ба мисли ин зироат ва имрӯз расидан ба чунин ҳосили баланди замин ҳамаи ин меҳнати ӯ ва агрономи хоҷагӣ Олимҷон Қаюмов мебошанд. хокшо алиш кардем, хоки қарағоча чикардем, бо пору қати арала када дугумс қати ниҳола ровардем, бе химикат, бе ягон дору, ягон чи истифода бурдагӣ нестем. дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Файзулло дар деҳаи Сулҳобод ноҳияи восе бо ин гармхона боз 10 гармхонаи дигар истифода шуда дар ҳамаи онҳо сабзавотҳои ниёзи ҳамарӯзаи дастархони аҳолӣ парвариш шуданд ва манзараҳои дохили ҳамаи гармхонаҳо сабзу ниҳолҳояшон бо вуҷуди он ки қариб як моҳ ҳосили онҳоро ба бозор бароварда истода бошанд ҳам ҳамона ҳосилаш кам нашуда фаровон мебошад. 20 декабр дона шашнон дадем, дона шашнонем, нами 10 майда сар кардем, бозорро бировардем. дар самти истифодаи замин ва ҷамъоварии ҳосили баланд муваффақияти ин деҳқонон таври онҳо гуфтанд ин коркарди дурусти замин ва истифодаи тухмиҳои хушсифат аст. онҳо гуфтанд ки меъёри обмониро ҳам барои зироатҳои сабзавотӣ тариқи низоми ягонаи обёрии қатрагӣ дар гармхона баромонданд. нодир ва олимҷон на танҳо дар ин гармхонаҳо ҳамчунин бо кӯмак ва маслиҳати онҳо бисёр деҳқононе ки истифода намуданд имсол ба гирифтани ҳосили баланди маҳсулотҳои сабзавотӣ ноил гардиданд. барои дар шароити мӯътадилу мусоӣ нигоҳ доштани ҳосили гармхона хоҷагидорон аз чунин усули бобогӣ истифода менамоянд. онҳо мегӯянд ки чунин усул манфиатовар мебошад. гузориши хоҷа Назириев Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилооти навӣ. дар ноҳияи Шоҳмансур аз даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аз натиҷагирӣ карда шуд. зимни як маросими тантанавӣ масъулин ғолибонро қадрдонӣ намуданд. дар толори донишгоҳи миллии тоҷикистон маросими ҳавасмандгардонии ғолибони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст доир шуд ки дар он роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, роҳбарони як қатор иdoraву муассисаҳо, омӯзгорон, ғолибон ва волидайни онҳо иштирок намуданд. дар расми ифтитоҳи чорабинӣ масъулин бо қаноатмандӣ зикр доштанд ки дар арафаи таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ баргузор намудани маросими тантанавии ҳавасмандгардонии ғолибони озмуни мазкур нишонаи арҷгузорӣ ба рамзи давлатдории миллати соҳибкитоб ва тамаддунсози тоҷик буда аз татбиқи ташаббусҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шаҳодат медиҳад. маврид ба зикр аст ки имсол дар даври ноҳиявии озмун дар ноҳияи Шоҳмансур зиёда аз 1500 нафар довталаб аз рӯи 4 номинатсия дар гурӯҳҳои алоҳида ширкат намуданд. аз ин шумора 90 нафар аз ҷониби ҳайати якамони босалоҳият ки аз ҳисоби адибон, намояндагони сохторҳои гуногуни марбута ва донишмандони соҳа иборат буданд
به مهارت سخنوری ایشان به حقوق‌گزاری خالصانه و عادلانه داده شده از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه در وضعیت تنتنوی با سپاسنامه و مبلغ‌های پولی سرفراز گردانیده شده به دورهای من بعدی آن راه خط یافتند. همزمان از جانب مقامات اجرایی اعضای حکمان آموزگارانی که شاگردانشان غالب دوری ناحیوی دانسته شدند و آن نفرانی که سهم باسزای خویش را در برگزاری آزمون مذکور گذاشتند با سپاسنامه و مبلغ‌های پولی قدردانی گردیدند. мавзеи ҷелондеҳи ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар баландии зиёда 3,5 метр аз сатҳи бар қарор дорад ва дар ин ҷо истироҳатгоҳҳои чашмаҳои шифобахши Саррез, Мубарек, Самад ва корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ ки ҳам аз ҳавзҳои обозӣ ва ҳам меҳмонхонаву шароитҳои муосири табобативу истироҳатӣ фаъолияти босамар доранд ва барои сайёҳони хориҷиву дохилӣ ва табобатгирандагон хизмати шабонарӯзӣ мерасонанд. ин истироҳатгоҳҳо дар шоҳроҳи Душанбе, Кулоб, Дарвоз, Хорух, Кулма қарор доранд ва ронандагон низ дар ин обҳои шифобахш истироҳат мекунанд. мавзеи ҷелондеҳи ноҳияи шуғнон дар баландиҳои зиёда аз 3,5 метр аз сатҳи бар воқеъ буда дорои иқлими хунук мебошад. ба ҷуз дарахти бед ва ботагули настаран дар ин ҷо дигар намуди дарахту растанӣ нашъунумӯ надорад, вале мавзеъ дорои чашмаҳои шифобахши зиёд мебошад ки дармондеҳи ҷисми инсон ҳастанд. маъмултарин истироҳатгоҳҳои ин обҳои шифобахш Саррез, Мубарек, Самад ва корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ мебошанд. бояд гуфт ки таъмир аз навсозӣ ва муосиргардонии онҳо дар доираи нақша чорабинҳои бахшида ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта имрӯзҳо серодам мебошанд. аз тамоми кунҷу канори мамлакат инчунин сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ пайваста дар ин марказҳои табобатӣ обӣ истироҳат ва шифо меёбанд. азбаски осоишгоҳи Саррез, Мубарек, Самад ва корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ дар шоҳроҳи бузурги Душанбе, Кулоб, Дарвоз, Хорух, Мурғоб, қарор доранд, ба ҷои дамгирӣ ва истироҳати ронандагони нақлиёти калони буркаш низ табдил ёфтанд. корхонаи воҳиди давлатии ҷелондеҳ бо дастгириҳои молиявии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шуғнон дари худро барои дармонталабон боз намуда аз ду бино иборат аст. дар як вақт метавонад зиёда аз 50 нафарро қабул карда барои онҳо хизматрасонии сатҳи олиро манзур намояд. оби шифобахши он ҳангоми аз қаъри замин бурун омаданаш 80 дараҷа гармӣ дорад. аз ин рӯ дар ҳавзҳои табобатӣ ба он оби хунук низ илова карда мешавад. оби он асосан ба дарди устухун шифо мебахшад ва онро мустаҳкам менамояд. осоишгоҳи Самад ки мутааллиқ ба соҳибкори маҳаллӣ ҳаст, низ дар мавзеи ҷелондеҳи ноҳияи шуғнон қарор дошта дар ин ҷо утоқҳои истироҳатии замонавӣ, инчунин утоқҳои бо усули хонаҳои тоҷикони кӯҳистон сохта шуда ва ҳавзҳои мухталиф бо ҳарорати гуногун ҷой дода шуданд. бояд гуфт ки тибқи нақшаи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи шуғнон то 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин ҷо боз 3 осоишгоҳи муосир мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд ки аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони онҳо давом дорад. калонтарини ин истироҳатгоҳҳо таҳти унвони Саррез фаъолият дорад ки ҳанӯз 5-10 сола пеш сохта шуда то ба имрӯз даҳҳо маротиба аз навсозӣ гардидааст. ин оби шифобахш низ бо хусусиятҳои табобатии худ берун аз кишвар маъруф аст. ҳамасола ба ин чашмаҳои шифобахш садҳо нафар беморон ки ба касалии миён, дарди дасту по, меъда ва рӯда мубталоянд барои табобат меоянд. дар замони истиқлолият дар ин макон ошхона ва меҳмонхонаҳо ва ҳавзҳои замонавӣ бунёд гардида барои онҳо ки мақсади дамгирӣ доранд хатҳои сайри таҳия шуданд ва як гурӯҳи роҳбаладон дар хизмати онҳо қарор доранд. варзиш дар ҳаёти инсон ҳамеша аҳамияти аввалин дараҷа дошта, машғулияти варзишӣ ва обутоби бадан ҷузъи ҷойгонашавандаи ҳаёти солим ба ҳисоб меравад. бо мақсади ҷалби ҷомеа ба тарзи ҳаёти солим, махсусан наврасону ҷавонон, дар шаҳри Исфара иншооти гуногуни варзишӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. дар ҳадифи чорабиниҳо бахшида ба истиқболи сазовори 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара боз як майдончаи футболи хурд мавриди истифодаи дӯстдорони варзиш қарор гирифт. майдончаи мазкур бо иқдоми падару модарон ва муассисаи давлатии литсеи рақами 6 шаҳри Исфара бо тарҳи замонавӣ бунёд гардидааст.
در مراسم افتتاحی رسمی میدانچه ورزشی پدر و مادران شرکت ورزیده حاضرین را با این رویداد فرح بخش صمیمانه مبارکباد گفتند. ضمن گفته شد که خوانندگان لیسه رقم 6 شهر اسفره در سمت تقویت بخشیدن فعالیت در سمت تربیت جسمانی و ورزش، عامه گردانی فوتبال، بنیادنمایی و مستحکم نمودن پایگاه‌های مادی و تکنیکی ورزشگاه کارهای عملی زیادی انجام داده می شود. این است که خوانندگان لیسه رقم 6 شهر اسفره در مسابقه‌های شهری و ولایتی عاید به فوتبال اشتراک نموده جایهای نمایان را اشغال می‌کنند. دختران لیسه ما در بین فوتبال باز دختران شهر اسفره در مسابقه جای اول را سزاوار گشتند. اینچنین پسران لیسه ما در مسابقه توپ چرمین اشتراک نموده در بین همه لیسه ها مؤسسه ها جای اول را سزاوار گشتند. اینچنین به لیسه ما جام وزیر کارهای داخلی را نیز سزاوار گشته است. ما امید داریم که از بین این آینده از بین این طالب علمان ما فوتبال بازانی نمایان به وای میرسند. امسال فوتبال بین دختران مؤسسه‌های شهر و دهات اسفره برگزار گردید که ما کمانده دختران لیسه 6 جای اول را اشغال کردیم. در مکتب ما ورزشگاهی خرد فوتبال گشاده شد که در آن ما مشق میکنیم و در آینده در سطح جمهوری غالب میشویم. در شهر اسفره بنیاد شدن میدان‌های فوتبالی خرد در ترغیب طرز حیات سالم بین جوانان و نورسان، جلب آنها به تربیت جسمانی و عامه گردانی ورزش و از پیشگیری نشأه‌مندی، قانونشکنی و جنایتکاری و شامل‌شوی جوانان به حزب و حرکت‌های تروریستی و اکستریمیستی مساعدت خواهد کرد. و فعالیت شروع نمودن میدانچه نوی بازی فوتبال خرد امکان می‌دهد که دوستداران فوتبال در لیسه رقم 6 منبع در وقت فراغت خود به بازی فوتبال مشغول شوند. از طرف دیگر میدانچه‌های بازی برای رواج فوتبال و تبلیغ آن میان خوانندگان مساعدت نموده صف دوستداران این نمود ورزش را افزون می‌گرداند. تماشابینان گرامی، بود خبرهای این ساعت که مستقیما منظورتان نمودیم. برایتان استراحت خوشتمنا داریم. خیر. دوشنبه در همه دور و زمان تغییر می‌یابد، دیگرگون می‌شود می‌گویند، اما زیبا بود، زیبا هست، زیبا خواهد ماند در همه دور و زمان و بحر و بحر. اکنون در برابر کوه‌های آسمانبوس دیارمان بناهای آسمانبوس دوشنبه نیز باعث افتخار هر یکی ما گشته. البته این بنا به طرح مونومنتالی بنیاد گردیده به آن رنگ‌های سفید و کبود حسن زمانوی می‌بخشد. کلان سالان گفتند اینجا جای همیشگی سیاحت بابی من و نبیره‌ام میباشد. جوانان قید کردند همیشه ما در اینجا استراحت میکنیم.